ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. нашри навбати барномаи иттилооти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. имрӯзҳо дар масири душанбе-чаноқ дар баробари асфалтпӯшкунӣ роҳ корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ низ бо маром идома дорад. дар фаслҳои баҳору тобистон бо сабаби баландшавии сатҳи оби дарёҳои Варзоб, Фон ва дигар шохобҳо баъзе қисматҳои роҳи душанбе-чаноқ осеби ҷиддӣ мебинад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. роҳи душанбе-чаноқ ки нигаҳдориаш ба зиммаи филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор аст, аз минтақаи релефаш душвори кӯҳистон мегузарад. дар муқоиса бо дигар роҳҳои кишвар дар масири душанбе-чаноқ офатҳои табиӣ зиёдтар ба амал меояд. агар дар фасли зимистон бориши зиёди барф ва тармафароӣ сабаби вайрон гардидани баъзе қисматҳои роҳ гардад, дар фасли баҳору тобистон баланд шудани оби дарё ва шохобҳо дар минтақаи Варзоб ва Зарафшон хисороти молӣ дар пай дорад. барои пешгирӣ аз вайроншавии роҳ, кормандони филиали ширкат дар ин ду минтақа бо истифода аз техникави механизмҳои замонавӣ корҳои соҳилмустаҳкамкуниро вусъат мебахшанд, аз ҷумла дар минтақаи Варзоб. имрӯзҳо аз ҷониби кормандони филиали ширкат дар километри 59-уми роҳ мутобиқ ба лоиҳаи тартиб дода корҳои марбут ба соҳилбандӣ аз қабили бунёди деворҳои ҳимоявӣ ба воситаи бетону сангҳои табиӣ ва насби симторҳо бо сатҳу сифати баланд иҷро карда мешавад. солҳои гузашта буданд ҳолатҳое ки бо сабаби баланд шудани сатҳи оби дарёи Варзоб ба долонҳои зидди тармавӣ низ осеб расид. анҷоми чунин корҳо хароҷоти зиёди молиявӣ дар пай дорад. ҳамзамон ҳамасола дар мавсими боришот ҷойгорҳои канори роҳи душанбе-чаноқ хусусан дар минтақаҳои кӯҳӣ пур аз сангу лой шуда, мунтазам тоза намудани онҳо дар мадди назари кормандони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад. имрӯзҳо дар роҳи мошингарди душанбе-чаноқ таъмири роҳ хусусан асфалтпӯшкунӣ дар минтақаҳои Варзоб, Зарафшон ва Суғд низ вусъат меёбад. иттилоъ дода шуд ки соли равон доираи фаъолияти филиали ширкат дар самти таъмиру навсозӣ васеъ гардида, дар масири душанбе-чаноқ бо харҷи қариб 60,000 тонна асфалт таъмири 391,190 метри мураббаъ дар назар аст. масъулони ширкат мегӯянд, нигаҳдории роҳ аз лиҳози моҳият аз бунёди он камтар набуда, масъулиятшиносӣ, техникаву таҷҳизоти замонавӣ ва мутахассисони болиёқатро тақозо менамояд. ин масъала зери назорати доимии роҳбарияти филиали ширкат қарор дошта, дар сурати ба вуҷуд омадани вайроншавии кӯчактарин дар ин масир пайравӣ он чораҳои бетаъхир андешида мешавад. дар доираи тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру деҳоти ноҳияи Варзоб наздики 200 иншооти таъиноти гуногун мавриди истифода қарор дода шуда, айни ҳол дар 89 иншооти дигар корҳои сохтмонӣ идома дорад. гузориш аз ноҳияи Варзоб. дар давоми қариб 4 соли охир дар шаҳраку деҳоти ноҳияи Варзоб бо дастгирии ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия, саҳми соҳибкорон ва шахсони ватандӯст наздики 200 иншооти маъмурию хизматрасонӣ бо шароити арзандаи корӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар доираи тантанаҳо ба хотири сазовор пешвоз гирифтани рӯзи ваҳдати миллӣ дар деҳоти Лучоб иншооти муҳими хизматрасонӣ мавриди истифода қарор гирифт ки дар ин замина 7 нафар сокини деҳаи Чорводор соҳиби ҷойи кори мувофиқ шуданд. иншооти хизматрасонӣ иборат аз мағозаи хӯрокворӣ, нонвойхона ва сартарошхона бо саҳми оилаи исоевҳо сохта шуда дорои шароити хуби корӣ мебошад. акнун дар заминаи фароҳам сохтани имконияти арзандаи хизматрасонӣ сокинони деҳа метавонанд аз шароити мусоид ба таври васеъ истифода намоянд. дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ сокинони деҳаи Косатароши Поён ва Лучоб соҳиби муассисаи нави таълимӣ ва таваллудхонаи замонавӣ мегарданд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 62 аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муҳаммадраҳим Ҳасанов бо сифати баланд сохта шуда барои 260 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. то имрӯз қариб 90% корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур ба анҷом расонида шудааст ва бо ҷалби коргарони маҳаллӣ корҳои рангуборкунӣ дар 9 симхона ва ҳуҷраҳои корӣ идома дорад. дар деҳаи Лучоб ҳамзамон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми соҳибкор Хушвақт Ҳасанов бо мақсади қонеъ кардани талаботи аҳолӣ бо гӯшти парҳезӣ ва тухм, инчунин таъсиси ҷойҳои нави корӣ корхонаи
корхонаи нави паррандапарварӣ бунёд мегардад. То имрӯз дар иншооти мазкур корҳои тахту ҳамворкунӣ ва бетонрӯзӣ пурра ба анҷом расонида шудааст. Рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти худӣ аз самтҳои афзалиятнок ба ҳисоб рафта, дар ин самт дар ноҳияи Варзоб тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда мешавад. Бо ин мақсад дар заминаи дастгирӣ ва саҳми соҳибкорон дар деҳаи Лучоб гармхонаи муосир бунёд гардидааст, ки ин таҷриба дар ҳудуди ноҳия ягона мебошад. айни ҳол аҳли заҳмат ба ҷамъоварии ҳосили помидор, ки ҳар як ниҳоли он ба ҳисоби миёна 45 килограмм помидор ҳосил медиҳад, машғул буда дар баробари таъмини олияи хеш бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ ҳамзамон бо нархҳои арзон ба бозорҳо бароварда мешавад. кишоварзони шаҳри ҳисор бо истифода аз имконияти мавҷуда ва самаранок истифода бурдани замин дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳм мегузоранд. айни ҳол ҷамъоварии ҳосили ғала идома дошта барои ин техникаҳои соҳавӣ ҷалб карда шуданд. гузориш аз шаҳри ҳисор. деҳқонони соҳибтаҷрибаи шаҳри ҳисор хуб дарк карданд ки иқлими мувофиқ ва замини ҳосилхез доранд. аз ин ро кӯшиш мекунанд то бо истифода аз қоидаҳои дурусти агротехникӣ ва тухмиҳои хушсифат ҳосили баланди зироату сабзавотро ба даст оранд. хоҷагидорон бо як меҳри беандоза нисбат ба замин ба меҳнати созанда машғуланд ва талош мекунанд то бо гирифтани ҳосили баланд дар баробари ғанӣ гардидани бозори истеъмолӣ бо сабзавоти тару тоза ҳамчунин сатҳи зиндагии худро низ боло бардоранд. кишоварзони шаҳр бо истифода аз тамоми имконияти мавҷуда ҷиҳати самаранок истифода бурдани ҳар як ваҷаб замин чораҳои зарурро амалӣ намуда ҷиҳати таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми муносиби худро мегузоранд. имрӯзҳо дар шаҳри ҳисор ҷамъоварии ҳосили ғалла ва картошка инчунин пиёз идома дошта барои ин техникаҳои соҳавӣ ҷалб карда шуданд. дар шаҳри ҳисор алҳол гуничини ҳосили кишти асосӣ идома дошта то ин давра 280 гектар ғалазор гуничин карда шудааст. аз он 140 гектар гандум ва 144 гектар ҳосили ҷав гуничин карда шуда заминҳо барои кишти зироатҳои такрорӣ тайёр карда шуда истодаанд. ҳосилнокии ғалла аз ҳар як гектар то ин давра 51 сентиметрро ташкил мекунад. дар баробари ҷамъоварии ғалла ки тибқи иттилоъ соли равон дар майдони беш аз 5000 гектар ки шудааст, ҳамчунин хошок низ тойбанд шуда барои хӯроки дурушти чорво захира карда мешавад. имрӯзҳо ҳамчунин ҷамъоварии ҳосили пиёз ва картошка низ дар шаҳр вусъат дошта бо холӣ шудани майдонҳо кишти такрории дигар намуди зироатҳо баромонда мешавад. ҷамъоварии ҳосил дар ин ҷо хуб аст. ба ҳисоби миёна аз ҳар як гектар 40-45 тони пиёз ҷамъоварӣ карда истоданд. деҳқонон хурсанд шуданд ки мана имрӯз барои ҷамъоварии пиёзе ки ҷамъоварӣ карда истоданд харидор ҳаст. пиёза гирифта аз майдон бурсодианд. ҳаракат мекунем дар рӯзои наздик кишти такрориро мо гузаронем. ҳамаи талошу заҳмат ва ғайрати кишоварзон ба он нигаронда шудааст ки бо истифодаи босамари ҳар қитъа аз замини ҳосилхези диёр тавонанд ки дар фаровонии бозори истеъмолии мустаҳкамгардонии иқтисодияти хонаводагӣ ва дар маҷмӯъ таъмини амнияти ғизоӣ саҳмгузор бошанд. дар шаҳри ҳисор ҷиҳати самаранок истифода шудани ҳар қитъа аз замин тадбирҳои зарурӣ андешида шуда хоҷагидорон бо дилгармии хос дар заминҳои обӣ ва лалмӣ дар ихтиёр доштаашон меҳнат мекунанд. кӯшиш кардем ки мо ҳами ҷамъоварӣ якум ҳосила ҷамъ кунему пиёза ҷойишта дуюм кишти сабзи картошка ҷугори макка ҷамъ карда ҳамаша кориданамон дар корай. натиҷаи мусбати фаъолият дар бахши истифодаи мақсадноки замин аст ки сол то сол ҳавасмандӣ барои рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ меафзояду хоҷагидорон ва оилаҳои алоҳида заминҳои дар ихтиёр доштаашонро самаранок истифода менамоянд. идомаи ахбор. با مقصد معرفی ظرفیت‌های سیاحی و جلب سرمایه‌گذاری خارجی به اقتصاد مملکت در سفارت جمهوری تاجیکستان در فدراسیون روسیه جمع آمد برگزار گردید که در آن امکانیت‌های سیاحی مملکت معرفی گردید. گزارش محمد علی سفر و خورشید سید احمد. дар ин ҳамоиш намояндагони мақомоти давлатии русия, кормандони намояндагиҳои дипломатии муқими кишвари иқомат ва ширкатҳои фаъоли сайёҳӣ иштирок намуданд. зимни суханонии ифтитоҳӣ сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Имомдин Саторов аз ҷумла изҳор дошт ки соҳаи сайёҳӣ дар Тоҷикистон яке аз соҳаҳои муҳимтарини иқтисодиёт ба ҳисоб меравад. дар партави сиёсати созандаи пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сайёҳӣ ҳамчун як соҳаи муҳими иқтисод тадриҷан рушд мекунад ва ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самти муҳим ба пешравиҳои назаррас ноил гардида дар арсаи байналмилалӣ обрӯи хос пайдо кардааст. баҳри таъмини ҷолибияти соҳа барои сармоягузорони ватанию хориҷӣ ҳукумати кишвар дар марҳилаи аввал як қатор имтиёзҳоро муқаррар намуда заминаи иқтисодӣ ва ҳуқуқӣ фароҳам овард. инчунин инфраструктураи зарурии сайёҳӣ барои рушди минтақаҳои сайёҳӣ омода намуд, таъкид карда шуд дар ин ҳамоиш. дар ҷараёни чорабинӣ ба иштирокчиён оид ба рушди навъҳои гуногуни сайёҳии байналмилалӣ дар Тоҷикистон аз ҷумла сайёҳии таърихӣ, фарҳангӣ ва тандурустӣ маълум
маълумот дода шуд. тавассути чорабинӣ баргузор шуда меҳмонон имкони хуби шиносоӣ бо имконоти сайёҳии тоҷикистон аз ҷумла мавзеъҳои муосири сайёҳӣ шиносоӣ пайдо карданд. бо истифода аз фурсати муносиб намояндагони ширкату муассисаҳои сайёҳии тоҷикистон дар бораи зарфиятҳои сайёҳии кишвар, шароити муносиби муҳайёшуда ҷиҳати сайру тамошои хориҷиён аз мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ ва маконҳои фароғатӣ маълумоти муфассалро пешниҳоди ҳозирӣ намуданд. дар доираи ин чорабинӣ ба меҳмонон оид ба иқтидори сармоягузории тоҷикистон аз ҷумла лоиҳаҳои сармоягузорӣ, минтақаҳои озоди иқтисодӣ, инфраструктураи соҳаи сайёҳӣ дар тоҷикистон маълумоти муфассал пешниҳод шуд. дар идомаи чорабинӣ бо мақсади таҳкими равобит ва табодули мушаххасот миёни намояндагони ширкатҳои сайёҳии тоҷикистону русия оид ба ҳамкориҳои минбаъда мубодилаи афкор сурат гирифт. дар хотима қайд гардид ки пешрафт кардани ҳамаи соҳаҳои хоҷагии халқи тоҷикистон дар радифи тамошобоб гардонидани мавзеъҳои ҷолиби сайёҳӣ, арзишҳои миллӣ ва расму оинҳои мардумӣ инчунин шароити хубу мусоидро барои сайёҳон таъмин месозад. маҳмадалӣ сафар, хуршед саид аҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Русия барои барномаи ахбор. даври аввали фестивал озмуни ҷумҳуриявии телевизионии эҷодиёти халқ Андалеб 2021 дар шаҳри Истаравшан тибқи талабот ва бо иштироки санъаткорону ҳаваскорон аз шаҳру деҳот баргузор гардид. гузориши Мазбут Бобозода аз шаҳри Истаравшан. امروز در قصر جوانان شهر استرابشان دور اولی فستیوال آزمون جمهوریوی تلویزیونی ایجادیات خلق اندلب 2021 دایر گردید. پیش از آغاز برنامه پرمحتوای فرهنگی و اعضای حکما که از مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر و متخصصان ورزیده ریاست فرهنگی ولایت سوخت سازمان یافته بودند. محصول دستان پراجاز هنرمندان صاحب ذوق استرابشان کانزمین پیشنهاد کرده شد. تاکید گردید که در شهر استرابشان زیاد از 2500 ساله تاریخ تمدن و در شاهراه بزرگ ابریشم جای داشته، از قدیم تا به امروز نمایندگان زیاده از 200 نمود کسب و هنر به فعالیت مشغول بوده. اکثر کسب و هنرها در دوام 30 سال استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان از نو رشد کرده در جهان مشهور گردیدند. طبق طلبات نظامنامه دور اول فستیوال آزمون جمهوریوی تلویزیونی ایجادیات خلق اندلب 2021 هوسکاران صنعت، جوانان صنعت‌دوست کارخانه و تشکیلات، مؤسسه‌های سودا و خدمت‌رسانی، محصلین مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ریاست معارف و لیسه کالج‌های شهر از روی 12 نمود سرود همسرایی اکاپلوی، نمایش سرولباس ملی گذشته و امروزه مردم تاجیکستان بیشتاسا، نوازش عمومی، رقص یکا، سرود یکا نوازی با سازهای نادر ملی و دیها، سرود عنعنوی ششمقام و فلک، صحنه‌چه‌های هجوی، پارچه از عرف و عادت و عنعنه‌های ملی و سویت آوازی و رقصی، هنر والای صنعت‌پذیری خویش را منظور تماشاگران هیئت حکما گرداندند. موضوعهای انتخاب کرده و سرود و موسیقی‌های پیشکش گردیده بیشتر ترغیبگر کسب و هنرهای گذشته امروزه اجدادی، استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان، رشد باثبات کشور بیشتاسا، ترنم زحمت‌های فرزندان فرزانه ملت در راه رسیدن به آبادانی سازندگی بی‌سابقه و زندگی آسایشته و بهترین به شمار رفته از جانب حکمان سزاوار تحسین و آفرین و بهاهای بلند گردیدند. با 12 نمود برنامه فرهنگی پیشنهاد گردیده هوسکاران صنعت شهر استرابشان اعضای حکمان 109 خال را سزاوار دانسته تاکید کردند که برای دستگیری و کمک عملی آماده و پیشکش تماشابینان و هواداران صنعت گرداندن چنین یک برنامه پرمحتوای کنسرتی و جهد و تلاش مسئولین مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر استرابشان جهت استقبال سزاوار از جشن فرخنده و مکرم ملت 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان طبق طلبات نظامنامه فستیوال آزمون جمهوریوی تلویزیونی ایجادیات خلق اندلب 2021 باز 11 خال دیگر علاوه کرده جمع خال‌های به دست آورده و 120 خال رسانیده شد. مزبوط بابازاده از شهر استرابشان برای برنامه اخبار. ادامه اخبار. فدراسیای بین‌المللی дзюдо дар сомонаи расмии худ охирин радабандии олимпиро қабл аз баргузории бозиҳои олимпии Токио нашр кард. طبق ردبندی مذکور 4 پهلوان شناخته تاجیک راهخط بازی‌های المپی توکیو 2020 را به دست آوردند. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти ахбор. Тавсият хонобод бошед.